дар шимоли Тоҷикистон мақомоти маҳаллӣ аз буҷа 2,230,000 сомонӣ тақрибан $200,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои бунёди сутуни парчам бо фаввора масраф хоҳанд кард, менависад Азия Плюс. Капсулаи зери парчами 50 метраро дар Исфара раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳангоми сафари корӣ ба шаҳр гузоштааст. Масоҳати майдон 0-165 гектарро ташкил хоҳад кард, ки арзиши лоиҳавии иншоот 2,230,000 сомониро ташкил медиҳад. Тибқи лоиҳа ҳудуди майдон сафолпӯш карда шуда, дар ҳарду тараф фаввораҳо ҷойгир хоҳанд шуд. Баландии сутуни парчам 50 метр ва андозаи парчам 14 ба 7 метрро ташкил хоҳад кард. ин аллакай сиюмин сутуни парчам дар кишвар аст. онҳо тақрибан дар ҳама шаҳрҳои ҷумҳурӣ ва ҳатто дар деҳаҳои дурдаст низ мавҷуданд. Танҳо дар соли равон 10 сутуни парчамҳои баландии гуногун аз 25 то 60 метр кушода шуд ва баландии сутуни парчами баландтарин дар шаҳри Душанбе буда 165 метрро ташкил медиҳад, ки сохтмони он соли 2011 ба итмом расидааст ва барои бунёди он аз буҷа тақрибан 35 миллион сомонӣ сарф шудааст.